салому дуруди моро бипазиред бинандагони гиромӣ ва мухлисони варзиш. Ин навбат ҳам мо дастандаркорони барнома омодаем то ҷолибтарин хабару гузоришҳоро аз шабакаи Баҳористон манзуратон намоем. Дар студия Алиҷон Талбаков. Федератсия байналмилалии футбол рейтинги тимҳои миллии оламро нашр намуд, ки тибқи он дастаи мунтахаби Тоҷикистон мавқеашро иваз накарда бо касби 1152 имтиёз дар зинаи 121 боқӣ монд. Тибқи иттилои манбаъ дар байни кишварҳои Осиё аз ҳама натиҷаи беҳтарро дастаи мунтахаби Ҷопон дорад, ки бо касби 1500 хол дар зинаи 28-уми раддабандӣ қарор гирифтааст. Дар рейтинги Конфедератсияи футболи Осиё бошад дастаи мунтахаби Тоҷикистон дар ҷои 22-ум қарор дорад. Хотиррасон менамоем, ки дар феҳристи раддабандии ҷадиди Федератсияи футболи ҷаҳонӣ дастаи мунтахаби Белгия бо касби 1765 имтиёз дар зинаи якум, тими мунтахаби Фаронса бо касби 1733 имтиёз дар ҷои дуюм ва дастаи мунтахаби Бразилия бо 1712 имтиёз дар ҷои сеюм қарор доранд. аз сохта ва ба истифода додани муассисаи давлатии хизматрасонии обшорони шаҳри Душанбе 3 сол сипарӣ гашт. Ин мавзеъ дар фасли гармои тобистон ба макони дилхушиву фароғатии наврасон табдил ёфтааст. Илова бар ин ҳавзҳои муассиса барои омӯзиши нозикиҳои шиноварӣ низ мувофиқ аст. сиюҷаи навбатӣ идомабахши ин мавзӯъст. муассисаи давлатии хизматрасонии обшорон дар шаҳри Душанбе моҳи июли соли 2017 дар соли ҷавонон мавриди баҳрабардорӣ қарор ёфтааст. ин маркази обозикунию дилхушист, ки дар фасли гармои тобистон ба он кӯдакону наврасон асосан майли ба шиноварӣ дошта ва хуш кардани табу болидаи худ ташриф меоранд. дар обшорон аттраксионҳои калонҷусаву хеле гуногунранги дилписанд ҷойгир карда шуданд, ки қароргоҳи ҳамаи он аз маркази пойтахти Тоҷикистон чандон дур нест. масоати умумии аквапарк 2 гектарро ташкил мекунад. ин ҷои обозикунию шиноварӣ ва истироҳатӣ дар Душанбе шаҳр дуввумин ба ҳисоб меравад. обшорон бо маблағи 63 миллиону 628 ҳазору 532 сомонӣ бунёд гардидааст. дар ин порки обӣ беш аз 300 кас метавонанд ҳамзамон тафреҳ кунанд. ман обзу дӯст дорам, мехоҳам шиновар шавам. барои шиновар шудан бояд машқ кунам. ҳамзамон обшорон ба макони омӯзиши навъҳои варзиши обӣ низ табдил ёфтааст. ба ин макон на фақат сокинони шаҳри Душанбе, балки аз минтақаҳои мухталифи ҷумҳурия мо низ наврасон ташриф меоранд. ҳавзҳои обшорон барои омӯхтани шиноварӣ басо муфид аст. аслан шиноварӣ дар тамоми кишварҳои ҷаҳон ҳамчун яке аз воситаҳои асоситарини аз ҷиҳати ҷисмонӣ ҳаматарафа инкишоф додани инсон новобаста ба сину сол истифода бурда мешавад. ҳангоми машқ дар ҳавз бадан ба ҳаракат даромада рагҳои хун тамрин мегиранд ва фишори он ба меъёр медарояд. ман аз восеам хурсандам, ки падарам маро инҷо овард. мусаллам аст, ки дар шиноварӣ мушакҳои узвҳои бадан мустаҳкам мешаванд. шиноварӣ иштиҳо, хоб ва метаболизм дар бадани кӯдакро беҳтар мекунад. аз бемориҳои шадиди роҳи нафас, шамолкашӣ пешгирӣ менамояд. бинобар ин аз хурдсолӣ ба фарзандон омӯзонидани ҳунари шиноварӣ вазифаи аввалин дараҷаи волидайн аст. пӯшиданест, ки имрӯзҳо сатҳи варзиши обӣ дар Тоҷикистон дар ҳолати гузариш қарор дорад. базаи моддӣ ва техникии варзиши обӣ, ҳавзҳои шиноварӣ бо оби гарм, ҷалби мутахассисони соҳибтаҷриба хеле зарур аст. аз ин сабаб тайёр кардани варзишгарони касбӣ мушкилиҳои зиёд дорад. инчунин ба мактаби бачагонаи шиноварӣ, ки бояд захираи миллии варзиши шиноварӣ дар Тоҷикистон бошад, эҳтиёҷ калон аст. аз ин рӯ яке аз бандҳои барномаи 5-сола ба тасвиб расидаи инкишофи варзиш ва омода кардани мураббиёни сатҳи байналмилалӣ дошта марбут аст. барои бартараф кардани норасоӣ зарурати ҷалб кардани мутахассисони хориҷа ва ташкили курсҳои бозомӯзӣ ба миён омад. дастаи мунтахаби ҷавонони Тоҷикистон дар бозии санҷишӣ, ки дар варзишгоҳи марказии Душанбе баргузор шуд, тими миллии кишварро бо ҳисоби 2-0 мағлуб кард. голҳоро Ҳамаддони Камолов ва Сунатулло Исмоилов заданд. ҷамъомади таълимию тамринии дастаи мунтахаби миллии футболи Тоҷикистон дар Душанбе дар варзишгоҳи марказии ҷумҳуравӣ бо роҳбарии сармураббӣ Усмон Тошев ҷараён дорад. мунтахаби Тоҷикистон, ки ба бозиҳои марҳилаи дуввуми мусобиқаи интихобии қаҳрамонии ҷаҳон 2022 дар гурӯҳи F омодагӣ мебинад, боз 3 бозии
дигар анҷом медиҳад. Футболбозони тоҷик 8 октябр дар майдони худ бо мунтахаби муғулистон, 12 ноябр дар меҳмонӣ бо мунтахаби ҷопон ва 17 ноябр дар хона бо мунтахаби Мянмар рақобат хоҳанд кард. ҳамзамон дастаи мунтахаби ҷавонони зери 19 солаи Тоҷикистон бо роҳбарии сармураббӣ Мубин Эргашев ба қаҳрамонии Осиё 2020 омодагӣ мебинад. Футболбозони ҷавони тоҷик дар қаҳрамонии Осиё 2020 ки аз 14 то 31 октябр дар Узбекистон баргузор мешавад, дар гурӯҳи Д бо тимҳои Малайзия рӯзи 16 октябр, Яман рӯзи 19 октябр ва Қатар рӯзи 22 октябр бозӣ мекунанд. дар шаҳри Душанбе мусобиқа оид ба футбол байни наврасон баргузор шуд. гузориши ҳамкорамон дар ин хусус. шурӯъ аз 15 июли соли равон бо мақсади шомил намудани дастаҳои беҳтарин ба Лигаи кӯдакон наврасони Федератсияи футболи Тоҷикистон миёни наврасони 13-сола мусобиқаи варзишӣ аз намуди футбол ҷараён дорад. сабқати мазкур дар майдони марказии шаҳри Душанбе сурат гирифта. дар он 15 даста аз мактабҳои варзишии пойтахти кишвар байни ҳам рақобат намуда истоданд. ба иттилои масъулин дар ин сабқати варзишӣ дастаҳо дар ду гурӯҳ А ва Б ҷой гирифта, ҳамарӯза дар сатҳи зарурӣ вохӯрии дастаҳо сурат мегирад ва то ин давра дар майдони марказии шаҳри Душанбе 45 вохӯрӣ анҷом ёфтааст. мусобиқаи мазкур тибқи талаботи пешниҳодшуда сурат гирифта, дар он дастаҳо бо омодагии ҳамаҷониба иштирок намуда истоданд. ба нақшаи чорабиниҳои Федератсияи футболи шаҳри Душанбе аз 15 июли соли равон мусобиқа барои гирифтани роҳат ба Лигаи кӯдакону наврасони Федератсияи футболи Тоҷикистон мубориза бурдистанд. дар ин мусобиқа 15 даста иштирок мекунад ва ба ду гурӯҳ шомил ҳастанд ва бозиёт 30 июл ба анҷом мерасад ва 6 дастае ки муайян мешавад барои 3 роҳат барои гирифтани барои Лигаи кӯдакону наврасон мубориза мебаранд. бояд иброз намуд ки сабқати мазкур бо ибтикори Федератсияи футболи шаҳри Душанбе ташкил шуда, он то санаи 30 июли соли равон идома меёбад ва дар интиҳо 3 дастаи беҳтарин барои шомил шудан ба Лигаи кӯдакон наврасони Федератсияи футболи Тоҷикистон интихоб мегарданд. тавре мушоҳида намудем, дар ин мусобиқа варзишгарони ҳар як даста талош намуданд ки яке аз дигари хубтару беҳтар бозӣ нишон диҳанд, зеро дар ин рақобат барои ҳар як даста ғолибият нақши муҳим дошт. дар мактаби ҷумҳуравӣ маҳорати олии варзиш тӯли 7 сол аст ки машқ мекунам. ҳоло мо дар мусобиқаи шаҳрии ҷумҳурии Тоҷикистон бозӣ мекунем. мо дар 6 бозӣ кардему ва ҳамин 6 бозӣ буридем ҳамаашро. мо мехоҳем ки ба мусобиқаи ҷумҳуравӣ роҳат гирем ва дар мусобиқаи ҷумҳуравӣ ҳам ғолиб бароем. ман дар даста муҳофизатгар ҳастам. тӯли 4 сол аст ки дар мактаби ҷумҳуравӣ маҳорати олии варзишӣ машқ мекунам. мо 6 бозӣ кардем, 6 бозиҳо буридем. ёдрас мешавем ки ташкилу баргузории чунин мусобиқа дар миёни наврасон муҳиму саривақтӣ ба ҳисоб меравад, зеро шомил намудани дастаҳо ба Лигаи кӯдакон наврасони Федератсияи футболи Тоҷикистон барои варзишгарон имконияти хуб мебошад. барои ин ҳар як дастаро зарур аст аз худ маҳорати баланд нишон дода, дар қатори дастаҳои беҳтарин ба Лигаи кӯдакон наврасони Федератсияи футболи Тоҷикистон шомил шаванд. мунтахаби наврасони то 16 солаи Тоҷикистон ки имрӯзҳо ҳамоишҳои таълимию тамринро дар шаҳри Гулистон баргузор менамояд, ду бозии санҷишӣ доир намуд. сараввал бо дастаи Хуҷанд бозии дӯстона баргузор намуда бо ҳисоби 4-0 шикаст хӯрд. дар вохӯрии дуюм бо тими Истарафшан бо натиҷаи 4-2 мағлуб шуд. ҷамъомади таълимию тамринӣ яке аз марҳилаҳои омодагии мунтахаби наврасони кишвар ба ҷоми Осиё 2020 маҳсуб меёбад. ҷоми Осиё аз 25 ноябр то 12 декабр дар Баҳрайн сурат мегирад. мунтахаби наврасони мо дар гурӯҳи Б бо дастаҳои Умон, Яман ва Амурати Муттаҳидаи Араб бозӣ мекунад. ёдовар мешавем ки 4 дастаи беҳтарини сабқати осиёӣ ба ҷоми ҷаҳон 2021 Перу роҳат мегиранд. гузарондани машқҳои дастаҷамъӣ дар табиат аҷаб роҳатеро мебахшад. ин навбат дастпараварони Федератсияи гӯштини тарзи озод тасмим гирифтанд то тамринҳоро дар муассисаи давлатии боғи парчами миллӣ баргузор намоянд. қамариддин ҷалилов ҳанӯз аз синни 5-солагӣ ба омӯзиши нозикиҳои гӯштини тарзи озод пардохт. мавсуф дар зарфи фаъолияти варзишгариаш тавониста то чанд маротиба ҳунарашро дар мусобиқаҳои хурду калон бо муваффақият бисанҷад. вай барои такмил додани дараҷаи тахассусии хеш ба донишкадаи тарбияи ҷисмонӣ дохил шуда онро сарбаландона хатм кард. айни ҳол масъулияташ дучанд гаштааст. аниқтараш ӯ аз пайи омода кардани варзишгарони лайуқадманд мебошад. теъдоди шогирдонаш беш аз 40 нафарро ташкил медиҳад.
аз фаъолияти мураббигиаш бошад 5 сол сипарӣ шудааст. номбурда дар маҷмӯаи варзишии кумитаи андози шаҳри душанбе машқ медиҳад. дар муддати 5 соли фаъолият ба ҳайси мураббӣ ӯ тавониста то ба комёбиҳои назаррас ноил бигардад. албатта ин муваффақиятро шогирдонаш дар мусобиқаҳои хурду калон манзур карданд. илова бар ин 4 шогирдаш соҳиби номзад ба устоди варзиш ҳастанд. мунтазам ташкили ҳамоишҳои дастаҷамъиро дар табиат мувофиқу ба маврид арзёбӣ медорад. айни ҳол Қамариддин Ҷалилов дастпарваронашро ба мусобиқаҳои оянда тайёр мекунад. мо бояд ҳама вақт дар чунин табиати зебо машқҳоро гузаронем, зеро ҳам аз ҷиҳати ҷисмонӣ ва тактикӣ ва техникӣ таъсири хуб мерасонад. чуноне ки маълум шуд, шогирдонаш ҳунарашонро дар мусобиқаҳои мухталифи байналмилалӣ санҷиданд ва ононро бештар ба мусобиқаҳои шаҳрҳои Норак, Данғара ва Кӯлоб сафарбар намудааст. яке аз шогирди фаъоли мураббӣ Пайрав Қурбонов мебошад. Пайрав дар риштаи гӯштини тарзи озод таҷрибадор аст. номбурда дар соли сипаришуда 4 бор ҳунарашро дар мусобиқаҳои гуногун санҷида, 1 маротиба ҷои аввал, 1 дафъа зинаи дуюм ва соҳиби мақоми сеюм ҳам гаштааст. тӯли 2 сол мешавад ки дар намуди гӯштинги тарзи озод таҳти дастгирии устодам Қамариддин Ҷалилов тамрин мекунам ва дар тӯли 2 соли машқ кардам, дар тӯли 2 соли тамрин кардам зиёда аз 30 медал ба дарс овардам ки 12 тояш ҷои аввал, 8 тояш ҷои дуюм, 10 тои дигараш ҷои сеюм мебошад ва беҳтарин мусобиқаҳои ман дар шаҳри Норак, ноҳияи Данғара ва ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ баргузор шудааст. Фарида Маҳмадчоева зери роҳбарии мураббӣ Қамариддин Ҷалилов тамрин мегирад. аз машқу тамринҳояш танҳо 1 сол сипарӣ шудааст, аммо дар фаъолияти начандон тӯлонӣ аллакай қувваашро дар мусобиқа санҷидааст. мусобиқаҳое ки ӯ ширкат варзидааст оддӣ набуда, балки ҷумҳуриявиянд. дар талори варзиши кумитаи андоз ки дар он ҷо мусобиқа баргузор гардид, дар он ҷо як ҳариф доштам ва онро мағлуб кардам ва ҷои якум гирифтам. аслан гӯштини тарзи озод намуди кӯҳанбунёд буда дар қатори дигар навъҳои варзиш тадриҷан инкишоф ёфт ва дар тамоми минтақаҳои гуногуни сайёра пайравони хешро пайдо сохт. ҷиҳати сершумории ихлосмандони он буд ки гӯштини тарзи озод ба барномаи бозиҳои олимпӣ шомил гардид. дар Тоҷикистон нахустин мусобиқаи гӯштини тарзи озод дар солҳои 50-уми асри 20 доир гардид ва аз ҳамон сол инҷониб фаъолият дошта мақбули ҷавонону наврасон гашт ва дар гирду атрофи ҷумҳуриямон мактаби он созмон дода шуд. тӯли 4 сол шудааст машқ мекунам. дар 4 сол 30 медал ба даст овардам. аз байни онҳо 12таш якум, 5таш дуюм, боқӣ мада сеюм. Қамариддин Ҷалилов дар давоми фаъолияташ наврасону ҷавононро ба ин намуди варзиш ҷалб сохта, аз нозикиҳои гӯштин бохабар, баҳри саломатӣ, обу тоб додани бадан, беҳтар намудани сатҳи ҷаҳонбинӣ, пайдо намудани дӯстӣ байни варзишгарон ошно мегардонад. илова бар ин ҷалби ҷавонону наврасон ба намудҳои гуногуни варзиш, ташвиқу тарзи ҳаёти солим аз ташкили инфрасохторҳои зарурӣ вобастагии калон дорад. наврасон аз тарзи тамриндиҳии мураббии ҷавон қаноатманданд. шогирди беҳтарин мо Саяли Холов ҳаст ки дар мусобиқаи байналмилалӣ ҷои сеюмро гирифт. ёдрас мешавем ки аввалин медали нуқраи бозиҳои олимпӣ дар байни наврасонро варзишгарони мо аз рӯи гӯштини тарзи озод ба даст оварданд. мақсади ягонагии шогирдони мураббии ҷавон ҳам дар оянда ба ҳаққи ширкат дар мусобиқаҳои осиёиву ҷаҳонӣ ва олимпӣ пайдо кардан аст. имрӯзҳо дар мамлакатамон дуюмин мусобиқаи ҷумҳуравӣ оид ба шомот барои дарёфти ҷоми пешвои миллат идома дорад. марҳилаи интихобии якум аз 20 июл то 31 август дар сатҳи маҳал, деҳа, шаҳрак, вазорату идораҳо, ташкилоту муассисаҳо, марҳилаи интихобии дуюм аз 1 то 30 сентябр дар сатҳи ноҳия, шаҳр бо иштироки ғолибони марҳилаи интихобии якум, марҳилаи интихобии сеюм аз 1 октябр то 6 ноябр дар сатҳи вилоятҳо, минтақа ва шаҳри Душанбе бо иштироки ғолибони марҳилаи интихобии дуюм доир мегардад. марҳилаи чорум ниҳоӣ аз 11 то 16 ноябри соли 2020 дар шаҳри Душанбе доир карда мешавад. мусобиқа аз рӯи се категорияи синну солӣ, наврасони то 14 сола, писарон ва духтарон, ҷавонони аз 15 то 30 сола ва калонсолони аз 30 сола боло, мардон ва бонувон доир мегардад. маблағи умумии ҷоизаҳо 100 000 сомониро ташкил медиҳад.
муассисаи давлатии мактаби ҷумҳуравии маҳорати олии варзишӣ оид ба футболи шаҳри душанбе аз замони таъсисёбӣ то ин дам дар омода ва тайёр кардани бозингарони лаёқатманд саҳми арзанда мегузорад. сиюҷаи навбати идомабахши ин мавзӯъст. дар мо кӯдакону наврасони лаёқатманду соҳибистеъдод зиёд ҳастанд ки метавон бо боварӣ гуфт ки ояндаи дурахшон ва номбардори футболи кишвар хоҳанд шуд. ҳадафи аслии мактаби ҷумҳуравии маҳорати олии варзишӣ оид ба футболи шаҳри душанбе низ ин тарбия ва ташкилу муҳайё кардани шароит барои рушди ҳунари кӯдакон дар ин самт аст. дар ҳоли ҳозир академияи футбол таъсис дода шудааст ки дар он бозингарони наврас тамрин намуда нозикиҳои ин намуди варзишро меомӯзанд. ҳар як фард дар оянда ба худ идеале дорад. футболбозон низ дар дил орзуву ормонҳои зиёдеро мепарваранд. аз ин рӯ ҳар яки онҳо аз замони машқварзӣ ҷидду ҷаҳд менамоянд ки ба таълимоти мураббӣ бо диққат гӯш андозанд, чунки фардо барои эшон маҳз ҳамин машқҳову тамринҳо метавонад заминаеро ато бахшад. дар футбол бошад хуб идора намудани топ, тобронӣ ва бо ҳарду пой зарбаи қавӣ задан асоси ташаккулёбии бозингар маҳсуб меёбад. аз ин рӯ на фақат гузарондани корҳои амалӣ, балки назариявӣ низ шарт ва зарур аст. ман мехоҳам ки дар оянда ба мисли футболбози аргентинӣ Лионел Месси шавам ва мехоҳам ки ҳар рӯз футболбозии худро сайқал дода дар дастаҳои аврупоӣ бозӣ кунам. тавре ки мураббӣ Зайниддин Раҳимов иброз доштанд, бо ташаббуси Федератсияи футболи кишвар сол ба сол майдонҳои сунъии замонавӣ на фақат дар марказ, балки дар минтақаҳои мухталифи ҷумҳуриямон сохта мавриди баҳрабардорӣ қарор ёфтанд ки ин бешубҳа дар пешравии футболи тоҷик мусоидат хоҳад кард. бо назардошти ин сафарбарнамоии тимҳои мунтахаб ҷиҳати гузарондани ҳамоишҳои таълимиву тамринӣ дар хориҷи мамлакат вусъат ёфт. дар футбол бозингарон ба худ вазифаҳои хос доранд, яъне ҳамлагар, муҳофизатгар, нимҳимоятгар ва дарвозабон. аммо нисбат ба дигар вазифаҳо масъулияти дарвозабон бештар аст. ба ибораи дигар, дарвозабони бомаҳорат имкон дорад то дастаро аз ҳолатҳои ногувор раҳонад. ба мактаби мазкур инчунин собиқ дарвозабони моҳири тоҷик Амоншо Саодатсайров низ ҷалб карда шудааст ки ӯ ба наврасон ҳунари дарвозабониро меомӯзонад. албатта мақсади ягонаи ин наврасон дар оянда ба ҳайси дарвозабони тими миллии Тоҷикистон фаъолият намудан аст. бинандагони гиромӣ, ин буд он ҳама хабару гузоришҳое ки мо ҳайати эҷодӣ пешкашатон намудем. мутмаинем ки дар оянда тарбияи ҷисмонӣ ва варзишро сармақши кори ҳаррӯзаи хеш медонед. хайр, тансияту пирӯзманд бимонед.